ҳаятҳои топографӣ ё маконнигории Тоҷикистону Қирғизистон қариб 18 километри дигари марзи байни ду кишварро муайян карданд. Дар ин хусус хабаргузориҳои расмии ду кишвар иттилоъ доданд, вале ҳеҷ яке аз тарафҳо нагуфтааст ки бар пояи ин сӯзишҳо хатти сарҳад чӣ гуна кашида хоҳад шуд. Дар ҳар ду кишвар садоҳое баланд мешаванд ки ҳукуматҳои дуҷониб гӯё ба табодули қаламравҳо ризоят доданд. мақомоти расмӣ аз нашри ҳама гуна ҷузъиёт худдорӣ мекунанд. ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод бо сокинони деҳоти назди марзии Тоҷикистон суҳбат кард ва ҳамин ҳоло дар бари ман дар студия аст. дуруд бар шумо. оё онҳо аз хатти ояндаи марз хабаре доранд? салом шаҳло ва салом бинандагони арҷманд. моҳи гузашта гурӯҳҳои кории топографӣ гуфта буданд ки зиёда аз 43 километри хатти сарҳад муайян шудааст. хабаргузории давлатии ховарии Тоҷикистон нишасти ду ҷонибро дӯстона унвон кардааст ва сарвазири Қирғизистон гуфтааст ҳамаи масъалаҳо то охири имсол ҳал хоҳанд шуд. мансабдорони Тоҷикистон қариб ҳамеша аз шарҳи ин масъалаҳо худдорӣ мекарданд ва ҳангоме ки мо ба дафтари раиси вилояти суғд, аъзои комиссияи муштарак, вазорату идораҳои дахлдори Тоҷикистон тамос гирифтем, бо шунидани суоли мо гуфтанд танҳо вазорати корҳои хориҷӣ метавонад дар ин бора маълумот диҳад. биноан мемонад танҳо мардум ва мардуми маҳал. бале, медидам ки шумо бо онҳо суҳбат мекунед ва гуфтед баъзе нукотро бароятон гуфтанд. хуб, мардум чӣ мегӯянд? бале, бо чанде аз масъулони ҷамоатҳо ва сокинон суҳбат доштам, аз ҷумла дар Ворух ва Хоҷаи Аъло ки борҳо макони даргириҳои марзӣ шуданд. гуфтанд ки 2 ҳафта пеш ҳаятҳои идораи заминсозӣ ва гиёҳдезии ду кишвар омаданду хатти сарҳадиеро ки дар қитъаҳои баҳсӣ мегузорад ба аломатҳои сух нишонагузорӣ карданд. ҳамчунин ҳудуди деҳаи ҳамсояи кишвар Куктош аломатгузорӣ шудааст ва ҷамоати Овчиқалъача дар ноҳияи Бобоҷон Ғафуров. дар Ворух ҳаятҳои ду тараф ҳудудҳои деҳаи Сомониёни Тоҷикистон то Самарқандаки Қирғизистонро низ муайян карданд. ва Неъматулло Мирсаидов, журналист ва коршиноси масоили сиёсӣ ки ин масъаларо пайгирӣ мекунад ва дар саҳифаи фейсбукии худ ба нашр мерасонад, ба Радиои Озодӣ гуфт бо чашмони худ гурӯҳи марзбонии тоҷикро дидааст ки дар заминҳои кишти назди баландии Қумазор ҳаракат мекарданд ва ин баёнгари он аст ки ин қитъаи баҳсӣ мушаххас шудааст. ва Қумазор мавзеи табобатӣ буда дар ҷамоати марзии Чоркӯи Исфара воқеъ аст ва ёдовар мешаванд дар моҳи августи ҳамин соли гузашта ба хотири вориди ин қитъаи баҳсӣ шудани чорвои сокинони Чоркӯ марзбонони Қирғизистон тиркушоӣ карда буданд. Неъматулло Мирсаидов мегӯяд хомӯш будани ҳаятҳои ду тараф ба хотири ин аст ки дар сурати ошкор кардани мавзеъҳои ташхисшуда имкон дорад иғво шавад ва ба кори комиссия халал расонад. ба гуфти сокинон ҳоло хатти аломатгузорӣ шудааст ки наметавон гуфт ки хатти ҳатмӣ ва охирини нави сарҳад аст. як сокини Хоҷаалло гуфт аз хатти марз дар тангии Ворух ва роҳ ба сӯи ҷамоати Ворух розӣ нест ва фикр мекунад ки ин хат метавонад Ворухро ба ҷазира Қаламрав табдил диҳад. ёдовар мешавам тарафи Тоҷикистон роҳи Ворухро қаламрави худ мешуморад ва ба анклав тасвир шудани Ворух дар харитаҳо розӣ нест. аммо тарафи Қирғизистон Ворухро ҷазира Қаламрав медонад ва талаб мекунад ҳудуди он васеъ нашавад. ин аст масъала. бале, ташаккур бинандагони азиз. ҳамкорам Мирзонаби Холиқзод буд бо баъзе ҷузъиёти таъину аломатгузорӣ шудани минтақаҳои баҳснок дар сарҳади Тоҷикистону Қирғизистон ки ҳанӯз наздик ба 300 километри он дақиқу нишонагузорӣ нашудааст.